Зефира беёфтем бардои азиз, солиш 2008, объем мотори 1.8. Вагон як сол ҳуҷҷати солона. Бо диққат тамошо кунед, 94 000 сомонш гуфтам бо муомила дорад. Балнош нав, дискои простой, калпак, транзит на воздух, фақат мегирӣ аиш мекунӣ. Ягидис поли чарх мезанем, ягон детали мошин кор надорад. Ягон ҷош мақсад кор надорад. Хай таги навесай бардои азиз. Датчикои партоники хафо. Дарои қафош ручной. Я марамат салон. Да чор дарш ду дар дарои пешаш электропакет, регировка боковой, коробкаш механика, климат, мультирул бардои азиз, монитор. Мотор як гашти ванусдор мешавад, ванусдор бардои азиз. Я фартук мордаш антифриз. Ҳамаш хай мошиное ки съёмка кардистам таги навис, ҳамаш плюсе. Консанеш як кор мекунад, номеро ака 92 628 22. Зер наворда аст, каси конкретни харидор на марҳамат. Сечка объем меёфтем бардои азиз, солиш 2000, объем мотори 1.8, газ, бензин, гази Евро 4. Ҳуҷҷати солона надора, баллони 80% дора, дискои заводской 65 000 сомон бо муомила дора. Полни бардои азиз як хушро тамошош кунед. Кондиционер, автопилот ҳардуш кор мекунад. Чанд литр газ қатӣ мегарда? 90. 10 литрда 90 километр мегашта бардои азиз. Аз задни камера классика бардои азиз. Куя шабҷа барчека. Фирдал шоу. Мушит. Дар қафош ручной намарамат салон. Дар пеш бардои азиз электропакет, АСЕ чи регировка боковой, 397 000 пробег. Як капоча бардор кака. Чашки пашки тоза. Намарамат бардои азиз мотор. Масла намехӯрохи дуд буд. Таки сечкай миллионикай мотори ё байқавқа. Алишда чӣ хеле? Номерои телефон чанда? 93 375 92 75. Номерои акара зер наорда мемонам, каси конкретни харидора 65 бо муомила дора. Вариантҳо алиш нест бардои азиз. Ҳашка караван ёфтем бардои азиз, солиш 2009, вагон. Объем мотор 1.6, 1.6 ЭК Тек Твинпорт. Ванусдорай 4 баллони нав дора. Нарушка краскаш без царапина, ана транзит тайёр. Нав як ҳафта шид мошинчаро овардан ша бардои азиз. Тайёра як ҳуҷҷати солона кардан дар кор тамом. Я бо диққат бардои азиз тамошо кунед. 77 003 бо муомила дора. Бензини холӣ. Тариқ қафош ручной бардои азиз, ҳам марҳамат салон, салончаш тоза. Фирдавсшо ака. Барои пешиш электропакет, регировка боковой, коробкаш механика, климат. 182 000 пробегаш кам гаштаги бардои азиз. Бисёриёш ай 200 000 бола 182 000 ай. Монитор. Антифриз маслаи нав ака мега. Моторш расход надора. 7-8 литр дар 100 километр расход дора. Номери ака 981 00 56 89. Варианти алиш нест, фақат пули нах ати 77000 бо савдо дора. Мақсад як ҳуҷҷати солона надорад, тамом як ҳафта пеш овардаганша тайёрай, фақат мегирӣ, ҳайш мекунӣ. Хеҷбек ёфтем бардаи азиз, соли 1995. Объем мотори 1.6, бензини холӣ. Қайди азиз, чизе ягон вақт газ задагӣ буд? Не. Не, а? Балнои 80%, як сол тонировкаи қафо, як сол ҳуҷҷати солона. Полни агирди чарх мезанам, тамошо кунем бардаи азиз. 35 000 сомон бо муомила дора. Ҳеҷ хеле чашки пашки кузов соза, а? Фаҳму. Боз як багаша кушем ки я нигоҳ кунем бардаи азиз, чашкош шумка кардаги, а? Барои пеш ручной, коробкаш механика, 380 000 пробег нишон додиста. Чанд литр расход дорад? Бензин. Бензин ҳамеша 7 литр мешавад. 7 литр, а? Кузов задагӣ, бридагӣ надорад. Алишда чӣ хеле? Алиш нест, пули нақд. Пули нақд, бозор ягон чӣ кард? Бозор 30 000. 30 000 карданиша. Номери телефон чанд ака? 918 918 43 43 21 21 42 42. Марҳамат бардаи азиз, як бор бо диққат хушрӯ тамошо кунед. 35 000 бо муомила дора, як сол тонировка, як сол ҳуҷҷат, мотори простой, бензини холӣ. Мошин умуман краска талаб нестай, транзит тайёрай. Компрессор ёфтем бардаи азиз, соли 2002, объем моториш 2.3, 6 скорса. Ана 8 моҳ тонировка, 8 моҳ ҳуҷҷат, элеганс, 4 диска баллони нав бардаи азиз. Транзит тайёр. Як бо диққат тамошош кунед, 50 000 хусам бо савдо дорад. Мотори заводской хичай 2.3 бардаи азиз. Газ дора? Газ евро 4 дошта бардаи азиз. Дар қафо электропакет, мебел, амарамат салон. Чор дарш электропакет бардаи азиз. Коробкаш механика, мултирул, 205 000 пробег. Кондиционерш кор мекунад. Лифт скамейка, пеш лифт. Чанд литр расход дора газ хати? Газ хати ҳам 11 та мехӯрад. 11 та? Кузов чӣ хела? Мотор масла намехӯрад. Алишда чӣ хели? Номерои телефон чанда? 555 51 3407. Бозор ягон чӣ кард? Фаҳмо. Значит, ай 50 бо савдо дора. Ашка караван ёфтем, бародарои азиз. Ана вагонша, солаш 2009. Ҳабё мотори 1.6, ана бензини холӣ, 1.6 твинпорт. 4 диска баллони нав, дискои заводской, калпакдор, нарушка, краска без царапина, растамошка кардагӣ, транзит тайёр, бародарои азиз. Фақат ҳуҷҷат солона надорад, тамом. Як бо диққат тамошош кунед. Заводи тай кор кардестай. 75 ҳазорш мега, боз савдо дорад. Дарои хафош, бародари азиз, ручной намарамат салон. Дарои пешиш электропакет, регировка боковой, ана коробка механика, климат, кондиционер кор мекунад. Пробегиш 182 ҳазор, 75 ҳазор тағоҷон. Вагон 75. 2009. Ин марамат, бародари азиз, моторш кам расход на фартук мордаш. Антифриз маслаи нав. Камтар телефон да шуми баланд метавад, не ки пеш пастай. Марамат, бародари азиз, номерои ака 981 00 56 89. Зери наворда мемонум, каси конкретни харидора 75 камтарак савдо дора. Сечка ёфтем, бародари азиз, сечкаи объёмни, соли 1999. Объём моторш 1.8, 1.8, ана газ бензин, гази евро 4. Дискои рамашка, заводской дискои худаш, 4 баллони нав. 1 сол тонировка, 1 сол ҳуҷҷат, цвети смарагд. Бо диққат тамошош кунед, 70 ҳазор сам бо муомила дорам. Задни камера. Кузов чӣ хела ака, кузов? Созай, багаж да ягон чизи чӣ надори? Ай багаж сар кунем чӣ хелай? Химчисткаш кардаги, а? Химчистка кардаги, тозай, бародари азиз. Запаска, дамкрат, чашкош соза, а? Ҳозир як салонша шумо да нишон тем. Дарои қафош ручной, ҳамарамат салон. Коробкаш механика, дарои пеш электропакет, кондиционерш кор мекунад, 480 ҳазор пробегаш нишон додистай. Як капотча мебардор, яка. На марамат, бародари азиз, моторш расход надорад. Чанд қа мегарди газ қатӣ? Газ қатӣ намегардим, бензин қатӣ 9 литр мегардим. 9 литр бензин қатӣ хурдест, а? На фартук мордаш, бародари азиз, кузов бридагӣ, задагӣ хеле нест, фаҳмо. Накем, бародари азиз, мошинча краска талаб нестай, 4 баллони нав дорад, дискои заводской, дискачошан краска кардагӣ, 1 сол тонировка, 1 сол ҳуҷҷат. 70 бо муомила дора. Вариантҳои алишда чӣ хеле? Алиш алишан мешавад. Номерои телефон чанда? 905 45 40 02. Номерои акара зери наворда мемонум, каси конкретни харидора на марҳамат, 99 сола. Вариантҳои алишани ҳаст. Lexus ёфтем, бародари азиз, 450 гибрид, соли 2012, объём моторш 4.5. Ана 4 диска баллони нав, саб сафед, датчикои парктроники пеш, ҳуҷҷати солона, тонировка ё супордагӣ, а? Фаҳмо карда метиҳанд. Тонировка уҷача карда метиҳанд. Ана вагона бародари азиз. Бо диққат тамошо кунед, ягон детали мошин кор надорад. Чанд литр расход дорад акаи мошин? 9 литр. 9 литр дар 100 километр расход дорад. 270 000 бо муомила дорад. Сафеди трехкомпонента бародари азиз. Як салонша шумо да нишон тем. Барои қафо электропакет, салон, кожни салон. Чор дар электропакет, ана блокировка дару, регулировка боковой, ана лифт, джойстик, коробка автомат, ана мультирул, старт-стоп, монитор, климат хай, ҳамаш кор мекунад мардои азиз. Люк. 4 баллони нав дора мардои азиз, наволати баллонош. Мошинша тайёра фақат айкиниш мондагиай тамом. Номери ака. Ҳаволам номеро буда 902 А 909 22 4 1. Ай 270 000 тағой бо савдо дора, алишда чӣ хеле? Вариантҳоро мебинед, а? 270 000 бо муомила дора, вариантҳои алиш ҳастай, мақсад ки мебинам вариантҳоро, зер наорда номерои акара мемонам. Хай бо диққат мошина тамошо кунед. Тонировкаша хати ҳуҷҷатҳош карда метиҳанд. Гибритай 9 литр дар 100 километр расход дорад.